сайрам холова як сокини деҳаи сумбулаи шаҳри ҳисор худ ва ду кӯдакашро ба дарёи куфарниҳон партофта худкушӣ кардааст. хонаводааш мегӯянд ки ҳодиса субҳи 7 апрел рух дода то ба ҳол ҷустуҷӯи ҷасадҳо идома дорад. соати 5 субҳ сайрам ду кӯдакашро аз хоб бедор карда дар ҳамин ҷо худашро ба дарё меандозад. мардум дар аввал огоҳ нашудаанд, аммо баъди он ки ин ҷуфти кафшҳои суҳбатулло фарзанди калонии сайрамро аз ин ҷо пайдо мекунанд, мефаҳманд ки сайрам худаш ва кӯдаконашро ба дарё партофтааст ва аз пайи кофтукоби вай дар дарё мешаванд. хонаводаи сайрам мегӯянд онҳо зиндагии ором доштанд ва сабаби ба ин кор даст задани келини хонаро намедонанд ва сахт шигиф задаанд. мегӯянд сайрам боре ҳам аз касе шикоят намекард. ягон калима гап намедаги бова бача нура мега ё ақора мекуна ё мезна ё ягон бор ҳазин саҳар шуд ман инҷо меҳмонхона ки чой бекунам инҷо намоз мехонам хомера ҳазин саҳар шуд як оз ширу як кӯча мебаре пешон мемона неврӯзи шуд авқота мебаре пешон мемона як чой тамом чӣ калач то худа ягон балашта ё ақл шуда خیلی بیماری روحی یا سلامتی همه باید دو سه روز نشده عیفش نبود. шавҳари сайрам чӯпон аст. ин хонавода мегӯянд рӯзҳои охир арӯси хона камгап шуда бештар китоб мехонд ва соатҳои хойлиашро дар танҳоӣ мегузаронд. ягон бор ман надидам ай бачам ягон сухани ганда гуфту хандида мешнав зиндагиро мебини ҳавосат мекуна акаҷон анич бача калони моли иҷода наомай Россия 4-5 рӯз ҳами рӯи ҷогаш тишта қуръон хонса пеши вай янгаш рафт ки янга ҷои ди ракат намози ҳамо чиза ёсинама қито кардам ҳавои мада чикидате бо вай додаш бо ома бохон дара маҳкам кард ки тарифи духтарам гуфт ки ма гуфтам ҷа камтар кор дорам. сайрам вақти намози хусуру хушдоман кӯдаконашро гирифта ба лаби дарё рафтааст. волидони сайрам холова низ мегӯянд ки духтарашон 6 сол боз оиладор аст ва солҳои ахир аз чизе шикоят надошт. медонам худоам фарзандом мебиван орзу маве диге ҳеҷ гап надорам дига خودی сайрам дар ҳаққи духтарам мардам сохта сета кори бозӣ набудар ман. манзили зисти сайрам холова дар назди соҳили дарёи куфарниҳон аст. мақомот ба таҳқиқи ҳодиса шурӯъ кардаанд. шодмон ятим, мирзонаби холиқзод, озодии душанбе.